акай бобоҷон пул гузашт. Ягон чина дора 84,500 гузашт. Ҳазор раҳмат, миннатдор. Худоҷон хори дунё дунётон накна. Бе ягон хатоӣ ҳамин шумода муроҷиат кардам. Гузашт акаҷон. Раҳмат, миннатдор. Сум гузашт. салому дуруди бепоён дӯстони азиз, худованд нигҳбони ҳар як қадами шумо бошад. аввалаш парвардигор ва шумо ҳастед ки алҳамдулиллоҳ чӣ қадар мардими ниёзманда мо кӯмак мекунем. дӯстон, имрӯз як бигем тӯҳфаи беҳтарин сюрприз дорам. дӯстон, мошинакора дидаё, бидор мошинора исе. ина мошинои мо конкурси бобоҷон 88 сарси. худо ҳидоятон кунад. имрӯз як модар занг зада 145 ё 147 ҳазор ам додай. гуфтиянаш ки ба мо мақсад мошин мебарида. ҷо якам дигим акунун блогера намегирам. худо ҳидоят кунад. мошинои мардум аллоҳ шоҳида бигардум ака ки агар миллионер ам бошӣ, 20 тага дошта бошӣ, 1000 тага дошта бошӣ, видеота мебарорам. агар ман ин кора доказат кунам, дӯстон, сара вайрон накунда масъала. ҳамин мошинои мебинӣ, шӯхитон кардам, мошини конкурс нестанд. боз мегӯм ки мошино аз банк нестанд, яъне ки ай банк кредит нестанд. баъд бугӯ кредит ҳарома. бародари мо ҳамин мошинои капят, Kia капят дора, 10 дона дора, 10 дона дора. ҳозир мақсад тош такси шералӣ мефаҳмона ки чикор кардан дар кор. ҳамин мошиноро мехоҳад ки кӯмак кунад бародаре ки такси мезанад, ба шарте ки праваи Россия дошта бошанд. дӯстон, ҳамин мехоҳад ки кӯмак кунад мардуми тоҷики худморо бигира ба мошин таъминш кунад. оҳиста оҳиста иншаллоҳ баъд ҳамун сума пардохт кунад. мошино боз мегӯм, мошиноро ай кисаи худаш ай банк харидагӣ, ай уи платит кардагиан. ягон чизи ҳаромӣ дар ин нест. дӯстон, чизи ҳарома алҳамдулиллоҳ ҳеҷ маҳал реклама намекунам. тош такси бифаҳмо шуд. салому алайкум дӯстони азиз, бародаро. чиқадар кам шумо дидем, мо таксафар дорем. ина бародармо мошинро тадбиқ кундаги 10 та капят 10 та капятай 800 000 пирафат сар мешавад то 300 000. мақсад дар мо шумо ҳозир мебинед обществома хай намегем, метавонед ки кадомоед ки мошингири тадбиқу ай ҳама шумо хоҳиш мекунед, фақат правои ирсӣ. правотон ирсӣ бошад, занг бизанед, бародаро мошинро тадбиқу метиҳанд. иншаллоҳ биёед договор мекунад, договори 3 сола, ҳамаша имзо, ҳама қоидавия қонуния сумша спорде тамом карде, мошина мегиред, амонтон мегзаронед, меред дар чай пас кор ботон шуд. дуно шаншонте комплектация ам мақсад ки комфорт астай, аса эконом. ду намудай нархош ҳамаш астай. 800 000 то 300 000 пирафат мешавад. як бор дига мегум, кадомоед ки мошин мегиред ба хотири Аллоҳ гуфтесам ки хеле беҳуда баҳуда занг назанед. мошингир боша занг бизанед, марҳамат биёед бигиред мошинро. 10 та дигаш монда. кадми агар праваи Россия дошта боша метавонад занг бизанад, аренда биканад. бале, агар нахарам ҳаста эконом астаё, бо ҳаста дига мошино фақат правои ирсӣ хатм метиҳанд. хуб, дӯстони азиз, камерачии мо кам-кам хина хурдаи ларзонда аст телефона, як агар да кадме да экрани калон тамошо карӣ бахшиш. мақсад боз мегум кадме агар ки праваи русӣ дошта бошӣ, тоҷикӣ намешавад. метавонам бигирам туғуритон кунам барои аренда, барои рафтан омадан, мақсад такси бикунем. 10 та мошин дастрост набигем да фурӯш ай хича ки хадиде вазъият камакак безебшда. ҳам бародарам мошинои хича, махсуси мошине ки ай хича шахсиян и тош такси хай да ҳамин кор мекард. қатиман алҳамдулиллоҳ мо ҳиҷома мекунем. ҳамин 10 тара да фурӯш монда ки мақсад бо плата доре биё иншаллоҳ кор мекунем. агар кадмет ки надошта боша шароити харидан, метавонем ки агар бихоҳӣ такси кор кунӣ, раваи русӣ доре биё иншаллоҳ тош такси астаи рақамҳо дар рӯи экранан. хоҳиш мекунам аз ҳар кадомат бекор занг назанед. кадме ки оид ба ҳамин такси сари кор дорӣ, мехоҳӣ ки бихарӣ, илтимос ҳамун шахсҳо занг бизана. иншаллоҳ дар хизмати шумо гирно шумо биёд мошино тадбиқ кунам. мошино тадбиқ кунам, нигоҳти кожни салон, мақсад беҳад ҳама тарафашу мустаҳкам. хуб, дӯстони азиз, ба ҳазур метунед иншаллоҳ биёед, дар хизмати шумо ҳастам бародари азиз. мақсад ҳама тарафа рақамҳои худшонанд. илтимос ҳамон соатҳои муайян, як медонед ки аз соати 9 сар то 9 шаб бояд телефон кунед. мақсад ҳар дина мошино мо ду киша иҷа бировардем. исари 10 та дорад, мо аю бигем пай подвал набировардем. шукр, мақсад ки бочи накунанд. чхелай дай берем дитамде таварда нишон дода иншаллоҳ. ҳамаш экранет уно чӣ мегӯянд, сенсор мегап тавар, ҳама тарафаш бомба. короче, ба он хатир дӯстон метунед занг бизанед ба ҳазар, мошиноро харидорӣ кунед. ай одамои бовариян, алҳамдулиллоҳ, рошакси ҳамат мешиносед. ҳай чӣ бугум дига, короче ҳама тенҷ, ҳама бомба. бародарое ки ба конкурс сар кор доре, хоҳиш мекунам, намедонам ба кор борд кор надорам, не ки чизои мардума ё честна бозӣ кунед, ё ки бигиред ҳамун чизои мардума бите. модар хато кард, манам яд гапи сахташ гуфтам, ови дидаш та парирош, аммо мутаассифона сумша гирифтиян
سی در کارش ندادن. خدا هدایتتون کنه. خیال میکنم همه فهموندم. رقم‌ها در روی اکران التماس خواهش میکنم خدمت که در کار خدمت پروای روسی داری اوید به همین کار هستی همه زنگ بزن معلومات معین بگیر تمام بکار با کار زنگ نزنید که برادران کار زندگی خشم موره. السلام علیکم. بسیار فقط این 20 متر فقط پروای روسی داشت 20 متر آرنده اما این فروشیاش حالا در فروشی خدای نگهدار. السلام علیکم.